Салом, бинандаи азиз. Ман Мумин Аҳмадӣ хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро тақдими шумо мекунам. Имрӯз 7 декабр аст. Сархати мавзӯъҳои барнома. Нархи патент дар Русия боло меравад. Коршинос мегӯяд, муҳоҷироне ки патент доранд, набояд аз маошашон андоз супоранд. 13% маблағ мегиранд, боз аз муҳоҷирон пули патент месупоранд. Ин яъне ғайриқонунӣ аст. Ҳабси духтарони блогер амали дуруст ё нодуруст? Бархе аз ин амал тарафдорӣ ва бархе онро маҳкум мекунанд. Шаҳрванди Русия талаб дорад, ки ронандаи сабабгори марги писарашро дар Тоҷикистон ҷазои бештар диҳанд. Ман аз додгоҳи олӣ талаб мекунам, ки гунаҳгор на дар колонияи низомаш сукунатӣ, балки дар зиндони умумӣ адои ҷазо кунад. Дар қонунгузории Русия дар робита ба андозсупорӣ тағйир ворид шудааст ва бар ин асос нархи патент ё иҷозатномаи кор ба муҳоҷирони корӣ сар аз соли 2023 дар аксар шаҳрҳои Русия боло меравад. Барои мисол, нархи патент дар Москав аз 5900 рубл ба 6600 рубл боло хоҳад рафт. Яъне муҳоҷирони муқими Москав нисбат ба соли гузашта 700 рубл дар моҳ бештар барои патент месупоранд. Муҳаммадҷон Собиров, ҳуқуқшиноси тоҷик дар Москав, ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст. Қабл аз оғози барнома аз Муҳаммадҷон пурсидем, ки мақомоти Русия далели боло бурдани нархи патентро чӣ мегӯянд? Сабаби яъне баланд бурдани нархи патентро мутаассифона ягон кас ягон яъне бигем ҷавоб додагӣ нестанд, ки барои чӣ нархи патент ин қадар қимат шуд. 2 ноябри соли 2022 депутатҳои Московской городской дума қарор қабул карданд ва Мария Багарёва барои расонаҳо хабар доданд, ки патент дар шаҳри Москав 6600 рубл мешавад. Дар шаҳри патент дар шаҳри дар Тверская область бошад, бо қарори Минэкономразвития бошад, номери 580 патент ба 8080 рубл қимат мешавад. Мутаассифона, аксари муҳоҷирон худашон ҷои корашонро пайдо мекунанд. Аз ин рӯ харидани патент ҳам бар дӯши онҳост. Аз Муҳаммадҷон Собиров пурсидем, ки муҳоҷирон ин хабарро чӣ гуна қабул карданд? Бисёриашонро ки ман медонам, аксарият аз бонкҳое ки ҳастанд барои муҳоҷирон қарз метиҳанд, аз ҳамонҳо қарз мегиранд, то ин ки пули патент супоранд ё ин ки то ин ки патент кунанд. Барои муҳоҷирон ҳамин 5900 ки дар шаҳри Москав аст, ҳозир ҳамин қимат аст. Боз ин 6600 ин хеле ҳам қимат мешавад барои муҳоҷирон. Муҳоҷирон мегӯянд, корхонаҳо аз маошашон андоз мегирад ва онҳо ҳамзамон патент доранд. Аз Муҳаммадҷон Собиров пурсидам, ки то куҷо гирифтани андоз аз муҳоҷироне ки патент доранд қонунӣ аст? Ин яъне ғайриқонунӣ аст ва мо ба ҳамон муҳоҷироне ки ҳам аз маошшон 13% мегиранд ва ҳам пули патент месупоранд, аз ҳамонҳо бисёр дархост кардагӣ будем, ки хоҳиш мекунем, аз ҳамун рафта аз ҳамун бухгалтериятон яъне НДФЛ ду гирифта назди мо биёен, мо ариза нависта ба налоговый служба, ба шӯъбаи андози ҳамун назди кор муроҷиат мекунем ва ҳамун маблағи шуморо мегардонанд, метиҳанд. Ҳамун 13 фоизе ки аз маоши шумо гирифтанд. Хоҳиш мекунам, ҳаминро хуб бифаҳмед, барое ки аксарият занг мезананд, мегӯянд, ки чӣ тавр пули патентро баргардонем. Ташаккур. Муҳаммадҷон Собиров буд, ки дар бораи боло рафтани нархи патент дар Русия суҳбат мекард. Ҳукумати Эрон талош дорад сахтгириҳояш дар мавриди ҳиҷобпӯшии занонро дигар кунад. Як вакили парлумони Эрон мегӯяд, тарҳеро баррасӣ доранд, ки бар асоси он барои напӯшидани ҳиҷоб занон танҳо ҷарима мешаванд. Ҳусейн Ҷалолӣ, узви комиссияи фарҳангии парлумони Эрон, гуфт, тибқи ин барнома амалҳои полиси ахлоқ мутаваққиф шуда, усули сабуктари ташвиқи занон ба ҳиҷобпӯшӣ татбиқ хоҳад шуд. Дар суҳбат бо хабарнигорон ин вакили мардумӣ иброз дошт, шояд барои заноне ки ҳиҷоб намепӯшанд, ибтидо СМС ирсол шуда ҳушдор дода шавад, ки амали онҳо ғайри қобили қабул аст. Ӯ афзуд, агар ин афрод ба ду ҳушдор аксуламал нишон надиҳанд, ҳисоби бонкии онҳо ба ҳайси муҷозот баста хоҳад шуд. Ҷалолӣ тафсилот надод, ки чӣ гуна заноне ки ҳиҷоб намепӯшанд шинохта хоҳанд шуд. Боздошти як духтари блогер дар Душанбе барои ба забон овардани суханҳои қаббе ва ба дунболи он узрпурсии чанд духтари дигар барои амалҳои ба гуфтаи худашон нодуруст фаъолони шабакаҳои иҷтимоиро ба ду гурӯҳ тақсим кард. Ҳамкоронам Сарвинози Рӯҳулло ва Барод Юсуфӣ бо ҷонибдорони ҳар ду ақида ҳамсӯҳбат шуданд. Боздошту ҳабс ва узрхоҳии блогербонуҳо барои сухан ё амалашон дар шабакаҳои иҷтимоӣ миёни корбарон ва ҷомеаи Тоҷикистон баҳсҳоеро ба бор овардааст. Бархе бар инанд, ки фишору таъқиби онҳо аз тарафи мақомоти интизомӣ дуруст аст. Бархе дигар аз поймол шудани ҳуқуқ ва озодии онҳо нигаронӣ мекунанд. Ба назар мерасад, ҳимоят аз амалкарди мақомот ба маротиб бузургтар аст. Не ки дар рушод бо ҳам беҳтарӣ ҳам дорад, барое ки таълими дигарон ҳам мешавад, дигарон ҳам таъсир кардан метавонад. Бархе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба он диққат додаанд, ки фишор танҳо болои занону духтарон аст ва ҳам ҷазои ҳабс барои сухан вазнинтар аз гуноҳ. Штраф мекарданша мақсадге вай хубтарш буд, мумкин дигар гуноҳ такрор намекард, на ки ҳабс кардан ба назари ман барои зан хеле нозуки бад аст. Бархе дигар мегӯянд, ба намоиш гузоштани ҷазодиҳӣ таъсири манфӣ дорад. Дар пинҳонӣ беҳтар аст, барое ки мақсад агар масалан шахсан ягон ҷавонмард бошад, вақте мебинад ки модараш аст ё хоҳараш, аллакай изо мекашад. Хайр, бо номус дорад ҳар як ҷавонмард. Ба фикрам, ки дар пинҳонӣ бо беҳтар мешавад. Абдуқодир Талбаков, фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ, ки назару суханонаш баҳсу ҷанҷолҳои зиёде меоранд, мегӯяд, бадахлоқӣ ҷазо дода шавад, аммо набояд бо ин роҳ озодии баён маҳдуд гардад. Ман комилан ҷонибдори озодии баён ҳастам, вале душмани бепарда сухан гуфтани духтари тоҷик. Ман мехоҳам, ки блогерҳои Тоҷикистон мушкилоти Тоҷикистона, проблемаи зани тоҷика, андешаи пинҳоншудаи зани тоҷика дар пардаи навор биёранд. Мо 100 мушкил дорад зани тоҷик, 100 мушкил дорад. Ҷаноби Талбаков ба ҷуръати духтарони блогер қоил аст. Ӯ бар ин аст, ки ин духтарон набояд аз тариқи намоиш додани ҷурмашон ва ба ҳабс кашидани онҳо рӯҳан шикаста шаванд. Ба қавли ӯ, ин духтарони блогер бояд мушовир дошта бошанд ва ба корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ шароит фароҳам наоранд, ки ба онҳо ҳамлаҳои лафзӣ сурат бигирад. Ин ҷаҳолат аст, ин бесаводӣ аст, ин бетаҳаммулӣ аст, ин беандешагӣ аст. Ҳеҷ кас ҳақ надорад аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ касеро таҳқир кунад. Ҳамин аблаҳе ки мард, аблаҳи 25 солае ки ҳамин духтари ҳофизаро ку таҳқир мекунад, дар як суҳбаташ бишинад, об мешавад. Шабакаи иҷтимоӣ вақте ки пӯшида гап мезаниву номат несту ҳарфат несту симоя несту чеҳрае нест, ҳар кас лақигарӣ кардан мегирад. Ҳуқуқшинос Шокирҷон Ҳакимов мегӯяд, агар блогерон номи шахсеро гирифта таҳқир кунанд ва аломатҳои ҷиноят дар рафторашон мушоҳида шавад, он гоҳ мақомот ҳаққи ҷазодиҳиро доранд. Аммо дар сурати ғайр ба ҳабс гирифтани онҳо хилофи қонун ва ба маънои маҳдуд кардани ҳуқуқи инсон аст. Масалан, вақте ки вай 10 рӯз дар боздоштгоҳи муваққатии ниҳодҳои марбутаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ буд, озодиш маҳрум шуд, тарзи зиндагиш тағйир ёфт, қабули ғизош ва ғайра. Аз ин хотир ин ҳолатҳо тақозо мекунад, ки қонунро ба талаботи замон бо дар назардошти асноди ҳуқуқи байнулмилалӣ мувофиқат кунанд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин ақида садо медиҳад, ки мақомот мехоҳанд қонунеро барои блогерон ба миён оранд, ё шояд диққати ҷомеаро аз блогерону хабарнигорони маҳкумшуда дур баранд ва умуман калимаи блогерро бадном кунанд. Мақомот қазияро шарҳ намедиҳанд ва воқеаҳои ахир сабаби гумонҳое гаштааст, ки пулис дар Тоҷикистон амали занону духтаронро дар шабакаҳои иҷтимоӣ зери назар дорад. Як шаҳрванди Русия мегӯяд, писари 13-солаашро писари як мансабдори Тоҷикистон бо мошин зада кушт, вале ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон дар 4 моҳ ин қазияро дуруст тафтиш накарданд ва гунаҳгор ҷазои сазовор ҳам нагирифт. Пайвандони маҳкумшуда исрор меварзанд, ки бо ҷабрдидагон ба мувофиқа нарасиданд. Фарзон Муҳаммадӣ тафсилоти бештар медиҳад. Ҳамин боли ҳамин полоса якум ҳамин полоса пахш мекунад. Фирдавс Валиев амаки Абубакр Абдураҳимов яке аз аввалин шоҳидони ин ҳодиса буд ва аз рӯи мушоҳидаҳояш иддао дорад, ки ҳодиса бинобар беэҳтиётии ҷиддии ронанда рух дод. Вай мегӯяд, ронанда бо хатти роҳе ҳаракат мекард, ки танҳо барои нақлиёти махсуси таъҷилӣ ва бехатарист ва суръати ҳаракати он низ нисбат ба қоидаи муайяншуда баландтар буд. Қариб одамои дидаги мегӯяд, ки ҳамин столба ки ними столбу баландиш баланд шуда, сони ғалтид, мегӯяд одамои дидагӣ, шоҳидо. Позвоночник шикастагӣ, миён шикастагӣ, гардан шикастагӣ, почак шикастагӣ. Пайвандони ҷавони ҳалокшуда ҳарчанд аз ҷараёни баррасӣ ва тафтиши ҳодиса изҳори норозигӣ карданд, вале охири моҳи октябр мурофиаи ҷиноии ронандаи айбдор Ёқуб Ҷамшедзода ба анҷом расид. Мирзо Носир, додраси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, нисбати маҳкумшуда Ёқуб Ҷамшедзода тибқи моддаи 212 қисми 2 Кодекси ҷиноятӣ 3 сол ҷазо дар намуди нигоҳ доштан дар колонияҳои ислоҳии низомаш сукунат ва маҳрум сохтан аз ҳаққи ронандагӣ то 2 сол ҳукм кард. Пайвандони маҳкумшуда дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Ёқуб Ҷамшедзода бинобар дар роҳи дур қарор доштанаш омода нест бо рӯзноманигорон суҳбат кунад. Вале падараш Ҷамшед Маҳмадалиев, ки як корманди баландмақоми хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт аст, мегӯяд, ин ҳодиса тасодуф аст ва иддао дорад, ки бо ҷабрдидагон суҳбат дошт ва узри фарзандашро расонидааст. Аммо пайвандони навраси ба ҳалокат расида ин ҳарфҳои ӯро тасдиқ намекунанд. Дар варақаи ҳукми додрас омадааст, ки ҷонибҳо барои зиёни молӣ ба мувофиқа нарасидаанд. От Верховного суда я прошу, чтобы Ман аз додгоҳи олӣ талаб мекунам, ки гунаҳгор на дар колонияи низомаш сукунатӣ, балки дар зиндони умумӣ адои ҷазо кунад. Ҳамчунин зарари моддии моро, ки барои ин ҳодиса сарф кардем, маҳкумшуда бояд пардохт намояд. Вале ёрии равонии вай ба мо лозим нест. Вай дигар фарзанди маро баргардонида наметавонад ва бигзор ҷазои худро бигирад. Пусть вернет мне сына. Если нет, пусть отбывает наказание. Ҳоло ин хонавода ба додгоҳи зинаи болоӣ шикояти кассатсионӣ бурданд ва умедворанд, ин ҳукм бозбинӣ шавад. Консулгарии Русия дар шаҳри Хуҷанд низ бо дархости ҷабрдида ба ин масъала таваҷҷӯҳ карда, бо муроҷиат ба мақомоти додстонӣ ва додгоҳи вилояти Суғд талаби бозбинии ҳукм ва баррасии одилонаро кардааст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Додгоҳи шаҳри Панҷакент Сино Ниёзов, мудири телевизиони мустақили Ориёноро бо пардохти ҷарима аз боздошт раҳо кардааст. Ӯ моҳи октябр бо гумони таҳқири узви гурӯҳи Авангард боздошт шуда буд. Ба гуфтаи наздиконаш, қарори додгоҳ рӯзи 7 декабр содир шуд. Суҳроб Ниёзов, бародари ӯ, гуфт, пас аз эълони ҳукми додгоҳ бештар аз 100 ҳазор сомонӣ ҷаримаро ба бонк супориданд. Ниёзовро ба авбошӣ айбдор карда буданд. Парвандаро бар асоси шикояти Беҳзод Муҳаммадӣ, узви пешини гурӯҳи Авангард ва ҳоло корманди идораи ҷавонони Панҷакент, боз карданд. Баҳс бар сари занозании рӯзи 9 сентябри имсол дар назди тарабхонаи Меҳри Панҷакент аст. Беҳзод Муҳаммадӣ, узви Авангард, иддао кард, ки он рӯз Сино Ниёзов ва се ҳамроҳаш ӯро заданд ва ба либосаш пешоб карданд. Шумо барномаи Ахбори Озодиро тамошо кардед. Барнома ба поён расид, вале нашри хабарҳо бо аксу видео ҳар соат дар сомонаи Радиои Озодӣ ва дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Твиттеру Телеграм ва Тиктоку Одноклассники идома дорад. Шумо ҳам агар шоҳиди хабару ҳодисае ҳастед, ки мо намедонем, бар рақамҳои мо аз тариқи Ватсапу Телеграм тамос гиред, то мо онро пайгирӣ ва нашр кунем. Хубу хушу комгор, Худо нигаҳдори шумо бод.